дуруд ба шумоён тамошобинон. ин дарс тасмим гирифтам омӯзиши барномаҳои офисии Microsoft Office-ро давом диҳем. ин навбат ба омӯзиши барномаи Excel шурӯъ менамоем. ин барнома барои чӣ лозим аст? ин барнома авторияи васеъ истифодабарандагони худро дошта барои ҳалли масъалаҳои математикӣ, иқтисодӣ, оморӣ, молиявӣ, муҳандисӣ ва ба ҳамин монанд барномасозӣ ва ғайраро дар бар мегирад. бо истифода аз ин имкониятҳо дилхоҳ корро метавон тезонд. бо мурури замон барнома такмил ёфта нишона ва имкониятҳои нав дар он илова мешавад. ҳар як нишонаи он муаррифгари давра ва версияи худи барнома аст. аз ҳама муҳим, ин барнома дорои изофанома аст. аз қисмати чап изофаномаи версияҳои 2007 ва аз он боло ва аз қисмати рост бошад версияҳои кӯҳна, яъне барои барномаҳои офисии 97-2003 пешбинӣ шудааст. ин изофанома метавон муайян кунад формати файли Excel-ро. тарзи кушодани барномаи Excel айнан ба мисли Word аст. якчанд роҳҳо дорад. дар мизи корӣ тугмаи тарафи рости мушро пахш намуда банди создай ва интихоб мекунем лист Microsoft Excel. роҳи дуюм, дар майдони ҷустуҷӯӣ номи барномаро бо ҳарфҳои лотинӣ менависем. Excel. барнома кушода мешавад. ин барнома ҳар як ҳуҷҷати худро бо номи книга ё ин китоб сабт менамояд. равзанаи барнома намуддор мешавад. ин равзанаи аввал, равзанае ки шумо мебинед, равзанаест ки охир он маротиба кадом ҳуҷҷатҳо кушода шуда буданд пешниҳод мегардад. барои ташкили китоби нав интихоб мекунем банди создай ва аз ин ҷо интихоб мекунем банди пустая книга. чӣ гуна қайд кардем, номи ҳуҷҷат бо номи книга 1 сабт мегардад. китоб ин номи файли мост. файли мо иборат аст аз саҳифаҳо. саҳифа дар ин ҷо ба тарзи стандарти 1 аст. лист 1, саҳифаи 1. шумо метавонед боз саҳифаҳои дигарро илова намоед. иловаи саҳифаҳо номаҳдуд аст. шумо метавонед ҳар як саҳифаро ҳатто номашро низ иваз кунед. тугмаи тарафи рости мушро ба болоён пахш намуда интихоб менамоед банди Print Innovate ва аз ин ҷо менависед номи саҳифаро вобаста ба иттилоъоте ки дар он аст. ба ҳамин монанд боз ба саҳифа шумо метавонед ранг диҳед барои зуд коркард намудани иттилоъот. ин кор бо саҳифаҳост. қисмати дигар тарзи пинҳон намудани саҳифа. нишонаи мушро ба болоё бурда тугмаи тарафи ростро пахш менамоем ва интихоб мекунем банди скрипт. саҳифа пинҳон шуд. барои намоён намудани саҳифа боз нишонаи мушро ба болои ҳамин дилхоҳ саҳифа бурда тугмаи тарафи ростро пахш менамоем ва интихоб мекунем банди показать. дар ин ҷо рӯйхати саҳифаҳои пинҳоншуда намуддор мешавад. аз ин ҷо интихоб мекунем окей. саҳифаи мо дубора намуддор шуд. агар хоҳед ки мавқеи саҳифаҳоро иваз кунед, тугмаи чапи мушро дар болоё пахш мекунед, сар надода кашола дода мебаред ба мавқеи лозима. ҳамин тариқ шумо мавқеи ҷойгиршавии саҳифаҳоро тағйир медиҳед. асоси кор бо саҳифаҳоро ташкил медиҳад ячейкаҳо, яъне катакчаҳо. катакчаҳо дар буриши сатр ва сутун ҳосил мешаванд. буриши сатр ва сутунро катакча ном мебаранд. ҳар як катакча номи худро дорад. барои муайян намудани номи катакча ҳар як сутун бо тариқи ҳарфҳои лотинӣ номгузорӣ мешавад ва ҳар як сатр бо рақамҳои тартибии муайян. барои саҳеҳ шуданаш интихоб мекунем анамин катакчаро ва мебинем ки суроғи ин катакча Е6 мебошад.
инро метавон ба зудӣ муайян кард, дар ҳоле ки нишонаи мушро ба майдони номи катакчаҳо барем. яъне дилхоҳ катакчаро интихоб кунем, ба тарзи автоматикӣ суроғаи он муайян мегардад. дар катакчаҳо иттилоот ворид карда мешавад, новобаста иттилооти матнӣ ё ин ки иттилооти ададӣ. асоси кор бо катакчаҳоро ташкил медиҳад функсияҳо ё ин ки формулаҳо. тарзи сабт намудани китоби Excel дар хотири компютер метавон аз истифодаи сафҳакалид, яъне клавиатура, тугмаҳои Shift ва F12-ро пахш намуд. номи ҳуҷҷатро чӣ гуна ки ба шумо писанд аст менависем ва интихоб мекунем мавқеи ҷойгиршавии ҳуҷҷат. роҳи дуюм, дар ҳоле ки ҳуҷҷати шумо дар хотири компютер сабт бошад, кифоя аст ин тугмаро пахш кунед ё ин ки Shift F12. дар ҳоли сабт набудан файл сохранить как ва айнан ҳамон амалҳоро интихоб мекунем. мавқеи ҷойгиршавӣ ва дар куҷо ва бо чӣ ном сабт намудани ҳуҷҷат.